Салому алейкум, духтаро. Қисми 10 мешавад дуғри кардани сари китфу таги каш, яъне основка. Нигоҳ кунед, духтаро. Таги каши мо ай и тараф то и тараф буд 43. Видин? Тайёри картаи мо қати запасош бояд шавад 39. Сари китфи ма 35, 2 сантиметр айса, 2 сантиметр айса тани духтан 39 мемонам. Ҳозир и картаи мо ҳаст 43 ай 39, 4 сантиметр зиёдтаи мақсад. 2 сантиметр айса гирифта мешавад, 2 сантиметр айса 10 сантиметр фуромадам. 10-11 сантиметр фуромадам. Анам хали хатак кашидастам. Анам хали хатак диден. Ай ду тараф анам иҷа ҷои хатак кашидагӣ бояд ай сари китф 2 сантиметр кам боша. Иҷара сари китфа 39 мондам. Анами хатакҳо бояд 37 боша. Диден меовем минусаш мекунем. Баъд таги каш ки майда буд ма 1 сантиметр ай поён кардам. Анами ҷаша духтаро 4 сантиметр, 3,5 сантиметр барои занакҳои калонай. Диден тову хӯрдаги ай хеле рост. ма ҳамира шумода мехоҳам нишон бидам дар вақти основка шумо ҳамҷара ростак накунед. ҳамҷа бояд хеле гирдак тову бихӯра. диден 4 сантиметри аввалаша рост мемонем, баъд ҷаша круг мекашем уже. намҷара ма 3,5 кардам. ин занаки калонай. шумо барои одамои харобак 3 сантиметр монен басай. ам хеле тову бихӯра бояд ай баъди 5 сантиметри аввалам яхел мешавад духтаро болора. баъд анами қисми мобайна и тарафи пушт чавзима кашидастам, нишон додастам ки тарафи пеша чиқир мезанема. на тарафи пушта анам хали диден бо ай пешта 2 сантиметр калонтарак анам ҷар мекунем. у хати дуюм гишт хати тарафи пуштша ябораги ҳарча нишон додам тона. сари китфмон 39, анаи 10 сантиметр поён нигоҳ кунед. 11 сантиметр поён 37 шавад, 2 сантиметр калта шавад. баъде ки кашидем анам хеле метр қати бояд бурдга пешай буридан чен мекунем. ку чанд шид? мисол агар амин киртаи ма 28 буд. барои 28 тайёри кирта будам бояд 26 бигирем. баъде ки медузем 2 сантиметр калон мешавад. ма чиқир медузам. агар кам будузен 1 сантиметр, не ки желательно 2 сантиметр будузенаш. хеб озир ма кашидагии ма бо анча калонтар биромад. бо ма гирифтам хатоша майдатара болотара кашидам. хати тай каша камтар кардам. бояд 26 бибирояй ма ки то духтош мешава 28. анака духтаро мебиремаш. рашодша гирифтем 5 сантиметри аввала диден ҳар душа биридам. баъди 5 сантиметр ҳарча якчем биридам омадам. баъди 5 сантиметр мебироем фақат тарафи пеша мебирем духтаро. рестен пушта набирдастам. фақат тарафи пеша чиқиртар мебирем мерем. анам хел бояд 11 сантиметр поёнтар ай тарафи пеш амуҷа ай сари китф 2 сантиметр калтар боша. пушт не на пушта баъди 5 сантиметр хеле боз зиёдтарак мебирем ай пешта. диден барое ки пушти дасти одам ҳамҷош гӯшт дора хеле парбиякай ҷаша калонтар мегирем ки накашаша пуштша. а пешша камтарак чиқиртарак мегирем барои пеши одам. ай тарафи пеш амуҷаш борикай. анам қакор бо 4 сантиметри охирша духтаро мерем. синтай каша бо ҳарча як мекунем. фаҳмидин? анамҷа гӯрдаки хушрӯ биёя. ростаки чоркунҷа на ростаки хатак наёя ки мекаша. анам бо и тарафша мекунем. ам хеле аввал пешша меоем, баъд пушча яборагӣ мекашем. анака 5 сантиметр як биридем биромадем ай дарун фақат тарафи пеша чиқир мебирем. озир нигоҳ кунед. баъд бо мегардем 4 сантиметр охирша як мекунем. 5 ана хеле калонтарак мекунем. бо баъди бириданмон як буридга сари китфа чен мекунем ку размерҳои дар кори мо шид ё нашид. ҳатман бояд сари китфаш 39 бироя. ана иҷаш бояд 37 бибироя. диден иҷа ай сари китфда 2 сантиметр майдатарай. фақат тарафи пеш монд. ма занакҳои калонда 11 мондам, 10,5 худамда 10. духтаракҳои харобда 9,5. мисол ай сари китф поён мефурем ҳамҷаша майдатар мекунем. анамиҷара мисол гирдак шава. резка ростаки бад нашавада қисми пуштак.
دیدین دختر رو انا میجاور